сардори хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони васоити ахбори омма иброз намуданд, ки гардиши тиҷорати хориҷии ҷумҳурӣ ба $6 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар шуд, ки нисбат ба соли 2020 35% зиёд мебошад. тавре таъкид гардид, дар соли 2021 аз ҷониби иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо 121 мамлакати ҷаҳон амалиёти содиротиву воридотӣ ба анҷом расонида шудааст. در سال 2021 واسطه‌های نقل سبوگا فقط اختیار می‌کنند که 24969 عدد وارد شده است. در بین اینو با سبب اون که خیلی آزادگیری و یکم چی نسبت اینو عمل نمیشد، امور علایده هم بردن نشده است. و آغاز از این سال البته اموری در علایدگی بردن میشه. дар содироти молҳои ватанӣ асосан маъданҳо ва консентратҳо, алюминий, нахи пахта, семент, ресмони пахтагӣ ва маҳсулоти меваю сабзавот мебошанд. ҳарчанд содироти асосии мол дар давоми соли 2021 ба давлатҳои Қазоқистон, Туркия, Хитой, Узбекистон, Белгия, Афғонистон ва Россия бо нишондиҳандаҳои хуб ба назар расад ҳам, аммо содироти мол дар ин давра ба кишварҳои Қирғизистон ва Италия коҳиш ёфтааст. дар сохтори воридот бошад, бе дар назардошти ёрии башардӯстона, молҳои асосӣ ба монанди маҳсулоти нафтӣ, гандум, гази моеъ, воситаҳои нақлиёти сабукрав, равғани растанӣ, шакар, чӯбу тахта, оксиди алюминий ва нуриҳои минералиро ташкил медиҳанд. ин маҳсулотҳои болозикр асосан аз давлатҳои Россия, Қазоқистон, Хитой, Узбекистон, Туркия, Ҳиндустон, Германия ва Япония ба кишвар ворид мешаванд.